салом алайкум, хуш омадед ба канали Ройгон Авиа. Бародари азиз, чӣ хеле ки дидастен, айни ҳол ман бениҳоят хирсандам ва боварӣ дорам ки видеоро агар шумо то охирша тамошо кунен, шумо ҳам хирсанд мешин. Мо ба як хулосае омадем ки бародари азиз, як нафара, яъне соҳиби автомобил бигардонем ва условияша барои шумо мегӯм. Чӣ условия дора? Бародаро, шумо подписатсия мекунен, классҳои худтона дариқ намедорен, яъне класс мемонен ва дар комментария яъне плюс ба пеш менависен. Ва ногуфтан амона ки автомобил Ford Focus ва бародарои азиз, ман суратша мемонам, шумо мебинен. ин ягон лото нест, ягон конкурс нест бародаро, яъне шумо ягон сум ягон ҷо перевод намекунен. Фақат ай шумо чи дастгирӣ канали Ройгон Авиа ёро рафиқ дӯсти шумо ки боша, вақте ки аз канали Ройгон Авиа харидори чиптаи ҳавопаймо яъне самолёт мекуна ё ин ки билети автобус харидорӣ мекуна аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон боша, ё ин ки ба Ӯзбекистон, ё ин ки аз Ӯзбекистон ай Тоҷикистон ба Федератсияи Россия то автовокзал Котельники. Яъне зиёди подписчикои канали Ройгон Авиа и мардум яъне ба як қинӣ, ба як азоб яъне пул меёванд ва ман боварӣ дорам. Ба ҳамин хотир ман хостам ки яъне як подписчики канали Ройгон Авиа соҳиби автомобил шавад. яъне соҳиби Ford Focus. Бисёриҳо аз Тоҷикистон ба автобус сафар мекунанд ё ки ба самолёт, билети самолёт бениҳоят қимат шидаги Тоҷикистон. Аксарият бисёри бачаҳо муроҷиат мекунанд ба автобус. Апо, хоҳаро, модаро, падаро, додаро, акаҳо, илтимос аз шумо як хоҳиш мекунам. Классҳои худтона дариқ надорен, подписатсияро фаромӯш накунем бародаро ва комментарияда якта плюс ва ба пеш нависан аз шумо меравад. Тамом, дигар ягон кор шумо намекунен, ягон каста ягон сумроӣ намекунен ва мо бо шумо дар якҷоягӣ як муҳоҷири тоҷика, яъне ки бисёриҳо мебиёянд дар орзуе ки 1 сол 2 сол кор мекунанд ки якта мошин бихаранд. 600 та билети фарқ надорад, хоҳ автобус боша, хоҳ самолёт, хоҳ аз Тоҷикистон ба Федератсияи Россия боша, хоҳ аз Федератсияи Россия ба Тоҷикистон боша. мо дар якҷоягӣ яъне 600 та билет менависем. дар байни 600 нафар, яъне номи 600 нафара ман ҳар як кадомша шумода мегӯм дар видеои оянда ва ҳамун 600 нафар ки яъне чиптаҳошонро навистам, сафар кардам ба Тоҷикистон, хоҳ Тоҷикистон ба Федератсияи Россия сафар кардам ва 600 та билет дар муҳлати як моҳ, яъне дар якҷоягӣ мо дар як моҳ 600 та билет менависем. хоҳ ба автобус боша, хоҳ ба самолёт. Фаромӯш накунед бародаро, бисёриҳо мумкин ки баъд саволот зиёд шавад. хоҳ автобус боша, хоҳ самолёт, фарқе надорад. вақте ки шумо харидорӣ мекунед, шумо паспортро ҳатман дар WhatsApp равон мекунед, ман мебинам ва дар ҳамун ҳолате ки вақте ки чиптаи шуморо хоҳ ба ҳавопаймо боша, хоҳ ба автобус боша ман менависам, номи шуморо қайд мекунам ва вақте ки 600 нафар дар як моҳ харидории чипта кард, аз канали Ройгон Авиа фақат харидорӣ кард, ман ҳамун 600 нафара ман ягон кас сум гирифтагӣ нестам ё ки ягон кас сум талаб намекунам. чист аҳамия ба хотире ки як камбағал бача соҳиби автомобил шавад. бисёриҳо мебиёянд мехоҳанд ки дастафка кор кунанд ё ки ягон ҷода мисол таксӣ кор кунанд ва ба ҳамин хотир ман боварӣ дорам ки бе қарз, бе ягон кредит, бе аренда хубтараш як нафара соҳиби автомобил кунем дар якҷоягӣ. мо бо шумо хубай. вано гуфта намона ки рейсҳои автобус бародаро аз Тоҷикистон аз шаҳри Душанбе ҳар ҳафта рӯзои Душанбе, панҷшанбе мешавад ва аз шаҳри Хуҷанд ҳар ҳафта рӯзои сешанбе, ҷумъа мешавад ба Федератсияи Россия ва аз Федератсияи Россия боша ҳар ҳафта рӯзои сешанбе, ҷумъа аз шаҳри Москва автовокзал Котельники ба Хуҷанд Душанбе сафар мекуна. Пересадка қатъиам ҳастай, прямои ресторан мешавад бародаро ва ногуфта намона ки автобусҳо мушкилои худша дора, ҳаво сардай, ин чиза яъне ҳама каса мо шумо медонем ва ин ягон маҷбурӣ неста, яъне шумо маҷбурӣ харидорӣ кунед. нафаре ки тамошо кардаисти ҳамин видеоро, бародар мехоҳӣ ки як муҳоҷирбача соҳиби автомобил шавад ё ки як апа, як хоҳар, фарқе надорад кадоме ки яъне дар тақдири насибаш боша, соҳиби ҳамин автомобил яъне Ford Focus 2007 шава. класс бимон, поделиться ки видеора, яъне комментария хуб навис бародарҷон. дар якҷоягӣ дастгирӣ мекунем канали Ройгон Авиара. иншаллоҳ ҳамин автомобила додем 100%. 600 та билети самолёт ё ин ки автобус фарқе надорад. обши чандта билете ки канали Ройгон Авиа мо дар як моҳ навистем 600 нафарда. як нафара мегирем соҳиби автомобил мекунем ва мебинем ки
маъқул шид ҳамин идея ҳар моҳ як нафар соҳиби автомобил мешавад. ай шумо вобастагӣ дора, яъне то чӣ андоза шумо дастгирӣ мекунед, подписатсия мекунед, поделитсия мекунед ва классҳои худтона дариқ намедоред. ва нафарое ки шумо шаҳрвандии Россияро доред ва загранпаспорти российский надоред, ба автобус шумо озод метавонед сафар кунед. Бародаро, бениҳоят саволот зиёд мешавад. Дар ҳамаи видео ман ин гапа мегӯм. Шумо вақте қарз надоред, мисол қарздор нестед, суди мистишидагӣ нестед, штрафҳои просрочен надоред ва фақат як загранпаспорти российский надоред, шумо метавонед ба загранпаспорти Тоҷикистон фақат ба автобус сафар кунед. Ба самолёт шуморо метавонанд ки ай 2500 то 5000, ай 5000 то 10000 метавонанд штрафтон кунанд. Ва нафарое ки шумо қарзои залатои корона ё ин ки штрафҳои просрочени доред, суда рафтага, яъне судебный пристав шуморо запрет мондага, шумо на ба автобус буромада метавонед бародаро, на ба самолёт. Ва нафарое ки шумо бори худтона мехоҳед равон кунед, бор килош аз Федератсияи Россия, яъне аз шаҳри Москва 150 рублай ба автобус. Яъне мо фура надорем бародаро, фақат автобус қатъи равон мекунем, бор ба самолётам роҳӣ намекунем. ва ба ҳамин хотир бисёртар хафа нашавем бародаро. Вақте шумо занг мезанед, ман як хидм тоқаям, ҳаракат мекунам, кӯшиш мекунам ки ба ҳамаи саволои шумо ҷавоб бидам. ва шуморо мана бояд бифаҳмед, ай ман фақат шумо да ҷавоб доданай, шумо да маъқул мешава намешава, и ихтиёр дар шумоай. Иҷо ягон ҷои маҷбуриш нест, ягон ҷои хафагариш нест. ба ҳамин хотир имрӯз яъне ман бениҳоят хирсандам ва боварӣ дорам ки шуморо ҳамин видеоро вақте то охирша тамошо мекунед хирсанд мешавед. мо дар якҷоягӣ якта камбағал бачара соҳиби автомобил мекунем. мо фақат бо шумо инем бародаре ки дар пишти экран тамошо доред, апаи хоҳари, акаи додари, падари, модари, кадоме ки набошӣ, бои камбағали, дар кадом уровни зиндагӣ қарор надорӣ, класса дариқ надор бародар, апа, хоҳар, подписатсияро фаромӯш накун, комментарияда як сухани беҳтаринта навис ки оянда видеои оянда позитивни шава. ба хотире ки бисёри бачаҳо менависанд, бисёри нафарое ҳастанд ки фикр мекунанд ки ман мисол фақат группи инсонам. Не, манам мехоҳам ки яъне дар якҷоягӣ фақат мо хирсанд бошем. хирсандӣ ман аз шумо вобастагӣ дора бародаро, то ки мо дар якҷоягӣ хирсанд бошем. вақте ки шумо хирсандем, манам хирсандам ва вақте ки ман хирсанд мешавам, ман мехоҳам ки шуморам хирсанд бошем. нафарое ки ай 22 феврал харидории чипта мекунанд ва ҳамаи шумо номотон меғалта, хо ба автобус харидорӣ мекунед, хо ба самолёт, фарқе надора бародаро. роҳ афтода нашем бародарое ки ба автобус шумо мебиен, азоба мекашен, шумо пуртоқат бошен, иншаллоҳ яктаи шумо соҳиби мошин мешен ва шояд ки биёй бародарҷон ба орзуд бирасӣ ва обратно вобгарди бирай ба пеши падару модарта ё ба пеши зану фарзанда. боварӣ дорам ки шумо да маъқул мешавам. ай сидқи дил ҳамин видеоро пешкаши шумо мекунам бародаро. фаромӯш накунед, апаи хоҳари, акаи додари, хеши, табори, кадоме ки бошӣ набошӣ, видеоро тамошо дорӣ, поделитсия ки класси хита дариқ надор, якта комментарии хуби хита бинавис, то ки дар оянда ҳар як моҳ якта камбағалбача, якта муҳоҷирбача, фарқ надорад боям ки бошӣ, муҳтоҷ ба ҳамин форд ки набошиам, кӯшиш ки зарари хита нарасонӣ, фақат фоидаат бираса, то ки як нафар соҳиби автомобил шавад. аммо бачае ки меояд ба як орзу, яъне мактаба айни ҳол халос кардага ва мехоҳад ки биёяд кор куна, соҳиби мошин шавад, шояд ки ҳамун бача ба орзуш мераса ва гашта ба пеши падару модараш меравад. аммо ман боварӣ дорам ки мо дар якҷоягӣ дастгирӣ мекунем ва ҳар як моҳ як нафара соҳиби автомобил мегардонем. боварӣ дорам ки дастгирӣ бениҳоят зур мешава. ман бовар дорам дар шумо, аввалан дар Аллоҳ бовар дорам ва дуюмин дар шумо ва нафарое ки шумо омадомади моҳи шарифи рамазона интизорен ва ман шуморо табрик мегӯм. бениҳоят хирсандам. хирсандӣ ман ҳадди канор надора ва дуо кунед дар ҳаққи ғарибо, дар ҳаққи ҳамун нафарое ки сидқан аз сидқи дил меҳнат мекунанд ва мехоҳам меҳнати ҳалол ба даст биёранд. дар ҳаққи ҳамуво ҳама вақт ба дуо бошем бародаро. байни ҳамдигар кӯшиш мекунем ки як бародари мо ки як орзу дора ба орзуш бираса. хо апа боша, хо хоҳар боша, модарорам бисёртар муроҷиат мекунанд. роҳ афтода набошем модарои азиз, дастгирии шуморо интизорем. иншаллоҳ боварӣ дорам ки шояд як бонуи тоҷик соҳиби автомобил шавад.
ман сурати фордам мемонам, рақамҳои ройгон авиара, рақамҳои асосиша мемонам. ҳатман вақте ки шумо мехоҳед ки чиптаи ҳавопаймо харидорӣ кунед ё ин ки чиптаи автобус харидорӣ кунед, WhatsApp шумо паспортотонро равон мекунед ва вақте ки суми билетонро равон мекунед, чекша мепартоед, беташвиш ягон кас ғарзаи ман дар ройгон авиа ҷавоб наметиҳад. ғарзаи ман билетои шуморо хид менависам ва билетои хитона шумо дастрас мекунед аз WhatsApp-и ман. нои ман Қурбоналиев, фаромӯш накунем бародаро. бо як бори дига мегӯм ки мо дар якҷоягӣ иншаллоҳ ҳар моҳ якта ғарибача, якта муҳоҷирбача, якта камбағал бача боям ки боша фарқе надора, дар якҷоягӣ мегирем, як нафара соҳиби автомобил мекунем. ман айни ҳол ҳамин кор да қарор доштам ва ҳамин идея да сарам омад ва яке аз беҳтарин сарпарастои канали Ройгон Авиа қатъи ҳамсуҳбат шудам ва гирифтам барои шумо видео кардам ки то ки хирсандима барои шумо барасонам. И шумо ҳам ҳамавақт хирсанд бошед ва дар оянда видеоҳои ояндада ҳаракат мекунем ки видео яъне хирсандӣ шава, позитивни видеоҳо шава. ҳамаш аз дастгирии шумо вобаста аст. ҳамаи ҳамин видеое ки ман мекунам аз дастгирии шумо вобаста аст ва ман боварӣ дорам ки бисёр мушкилиёро мо паси сар кардем. Автобусҳо да ба мушкилиё мисол бидан рейсҳои соли аввале ки сар кардем ва шумо дидестем ки ман фақат хидмат дар видео нишон метавонам, қатъи шумо ҳамсуҳбат мешавам ва шумо вақте ки мебиёед ба автовокзали Котельника манро мебинед, ман ранги ҳамин шумо як инсони оддие ки кор мекунам, фаъолият мекунам ва аз қафои зиндагимон. خلاص تا دیدار آینده ویدیو آینده را انتظار شوین. دستگیری فراموش نکنین. کلاس подписаться و در کامنتار نوشتن یک تا پلوس اختیار میمونی و می نویسی که با پیش کوشش کنین همون یارو رفیقتون تو ویدیو را پادلیت کنین تا که خریداری بلیت کنه و در بین 600 نفری که خریداری بلیت میکنه ای کسای رویگون اویا در بین همون 600 نفر فقط میشوه ایکو و یکتش صاحبی ماشین فورد فوکوسی 2007 میشوه. تا دیدار آینده.